футбол бозии хатарнок аст. Инро ҳатто бобоҳоямон ба мо мегуфтанд, аммо он на танҳо аз ҳисобе ки зидди ту дағалона бозӣ мекунанд ва ё ин ки бо дандонҳои бутсӣ мезананд, ҳамчунин аз пушти он ки дар он сутунҳои дарвоза ҳастанд хатарнок мебошад. ин сутунҳои оҳанӣ на танҳо ба задани гол халал мерасонанд, инчунин ба футболбозон ҷароҳат туҳфа мекунанд. ва аз ҳамин гуна лаҳзаҳои нофорамро барои футболбозон мо барои шумо ҷамъоварӣ кардем. хотиррасон мекунем ки дар ин видео оиди Месси ва Роналду ҳам маълумотҳои ҷолибе ҳастанд. аз лаҳзае ки чанд моҳ пеш дар чемпионшип рух дод оғоз мекунем. дар даври охирон дерби каунте ки тренераш Руни легенда аст бо мусовии мушкили 3-3 зидди Шеффилд Венсдей бо як азоб аз паридан ба дивизиони поёнӣ наҷот ёфт. қаҳрамони асосӣ дар ҳайати дерби Мартин Уокхорн буд ки 2 гол зад ва як партофти головар дод. дар он бозӣ ӯ дар ҳама лаҳзаҳо иштирок мекард, ҳатто ба сутун зад. дар яке аз лаҳзаҳо пас аз партофт аз кунҷи майдон Уокхорн имкони гол задан дошт, аммо тӯбро болотар аз дарвоза заду худаш бо суръати баланд ба сутун бархӯрд. шумо танҳо овози ин бархӯрдро гӯш кунед. мартин пас аз бозӣ гуфт ки аз ин зарба нафасаш гирифт ва ҳама ҷояш сахт дард карданд, аммо ӯ медонист ки ин бозии хело муҳим аст, бинобар ин рақобатро идома дод. Уокхорн 2 баробар зиёд дард кашид, ҳам гол назад ва ҳам ба сутун бархӯрд. футболбози дастаи Молде Шериф Синьян ҳам медонад ки якбора 2 баробар дард кашидан чӣ гуна эҳсосот аст. пас аз партофт Синьян имкони хуб дошт ки аз 20 сантиметр ба дарвозаи холик гол занад, аммо ӯ аввал гол зада натавонист ва баъдан худро бо ана ҳамин гуна зарбаи дарднок барои мардҳо ҷазо дод. номи ӯ беҳуда Шериф нест, ӯ қонунҳоро хуб медонад. агар ягон гуноҳ карда бошӣ бояд ҷазо бинӣ. хушбахтона дар Евро ва Копа Америка ягон футболбоз ба сутуни дарвоза то ҳол бар нахӯрдааст. умедворем ки дар финал ҳам намешавад. аллакай 11 июл мо мефаҳмем ки кӣ дар ин мусобиқотҳо чемпион мегардад. барои боз ҳам ҷолибтар кардани тамошои бозиҳо метавонед аз хизматрасонии дӯстони мо аз 1x истифода кунед. инҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун пешниҳод мекунанд. агар шумо то ҳол регистратсия накарда бошед, баръакс бурд кардед, зеро дар аввалин пардохт бо промокоди тачвуд инҷо то $100 бонус медиҳанд. имкониятро аз даст надеед. ссилкаи бозӣ дар комментария. вақте ки Синьян ба сутун бархӯрд, чӣ гуна дард кашид? ин дардро футболбози Гранада Мануэл Эдуро ҳам медонад. ӯ чунон хоҳиши зиёди наҷот додани дастаашро дошт ки ба сутун бархӯрд. ҳатто нақл кардан дардовар аст. худатон ҳамаашро дида истодаед. боиси таассуф аст ки ин дард барои Мануэл дар ин бозӣ дарди охирон нест. дар он рақобат Реал бо ҳисоби 9-1 ғалаба ба даст овард. кадом дард бадтар бошад? сар додани 9 гол ва ё бархӯрдан ба сутун? футболбози Чаттертаун Роҷерс Фриман мисли дигар футболбозон байни пояҳояшро ба сутун назад, аммо дарди ӯ ҳам аз онҳо камтар нест ва ҳатто баръакс. медонед чӣ? тамошо кардани чунин лаҳзаҳо мисли тамошои филмҳои Ҷеки Чан аст. гӯё ӯро зада истоданд, аммо пои шумо дард мекунад. ҳамлагари Манчестер Сити Габриэл Жезус ҳам сахтии сутунро дар сари худ санҷидааст. дар бозӣ бо Вулверхемптон ӯ кӯшиш кард ки партофти ҳамдастаҳояшро бо сараш гол занад, аммо ба ҷои ин сарашро ба сутуни дарвоза зад. ин зарбаи сахт ба Жезус умуман таъсир накард. ӯ пеш аз ин ҳолат гол зада буд ва баъди он ҳам як голи дигар зад. шумо бошед метавонед бо тамоми қувва лайкро пахш карда канали моро дастгирӣ кунед, зеро мо ҳамагӣ чанд рӯз пеш фаъолияти худро дубора оғоз кардем ва бе дастгирии шумо намешавад. ташаккур. Лео Месси бисёр вақт ҳимоятгарони рақибро масхара мекунад, зеро онҳоро мисли кӯдак фиреб медиҳад, аз байни пойҳояшон тӯпро мепартояд ва инчунин маҷбур мекунад ки ба сутуни дарвоза бархӯранд. дар бозии зидди Атлетик Билбао дар оғози соли 2021 Месси аз зарбаи ҷаримавӣ голи хело зебо зад, аммо ҳимоятгар чунин кӯшиши зиёди баргардонидани тӯбро кард ки вуҷуд доштани штангаро тамоман фаромӯш кард. Месси ҳатто ҳимоятгари Реал ғолиби тӯби тиллоии Фабио Канавароро маҷбур кардааст ки ба сутуни дарвоза бархӯрад. Канаваро пас аз як зарбаи зебои Месси аз болои сари Касиляс хост дастаашро наҷот диҳад, аммо на дастаашро наҷот доду, на худро аз зарба ба сутуни дарвоза. агар худи Месси ба сутун назада бошад, пас Криштиану Роналду медонад ки ин чӣ гуна дарднок аст. дар бозии зидди Валенсия ки соли 2017 баргузор шуда буд, Роналду бо голи задааш ба дастааш ғалаба овард, аммо дар ҳисоби ӯ на танҳо гол, инчунин бархӯрд ба сутун ҳам ҳаст. футболбози Валенсия кӯшиш кард ки ба Роналду каме кӯмак кунад, то ӯ оҳистатар ба сутун занад. ӯ дар охир кори худро кард ва бо тамоми қувва ба сутун зад. ана дарди ҳимоятгари Ньюкасл Стивен Тейлорро дар бозӣ бо Сандерленд фаҳмидан хело осон аст. ҳамаи дарде ки ӯ аз бархӯрд бо сутун эҳсос кард, дар чеҳраи ӯ намудор аст.
аммо ҳангоми бархурд бо сутун ҷароҳатҳои вазнинтар ҳам рух медиҳанд. Футболбози Барселона Муса Вагя, ки дар дастаи ПАОК ҳамчун иҷора бозӣ мекард, чунон қаҳрамонона дарвозаашро аз гол наҷот дод, ки якбора 3 пайвандакҳои зонуашро канд. Барои барқарор кардани ин ҷароҳат ба футболбози ҷавон 11 моҳ зарур шуд. албатта нисбати дигарон хатари бархӯрдани дарвозабонҳо бо сутун бештар аст. барои худро аз ин чиз эҳтиёт кардан онҳо бисёртар тамрин мекунанд, аммо ба ин нигоҳ накарда чунин ҳолатҳо хело бисёранд. дарвозабони дастаи австралиягии Аделаиди Юнайтед Ҷон Холл дар бозӣ бо Ньюкасл Ҷетс сейви қаҳрамонона анҷом дод, аммо баъдан хело дағалона ба сутун бархӯрд. пас аз ин ҳолат ӯ дар дили худ гуфт: кошки ин гол мешуду ман ба сутун намезадам. бо ҳамин тамом дӯстон, дафъаи дигар вақте футбол бозӣ мекунед эҳтиёт шавед, хусусан агар дарвозабон бошед, зеро сутунҳо на танҳо дӯсте ки баъзан вақт аз гол наҷот медиҳанд, инчунин душманоне ҳастанд ки метавонед ба онҳо сахт бархӯред. то бозӣ дӯстон, то дидори оянда.